ман ба шумо чӣ тавр аз сирояти нави коронавирус ва зуком ҳифз намуданро нақл мекунам. аз ҳама муҳим тез дастонро ба собун шустан лозим аст. илтимос, дастонро ҳангоми аз кӯча ба хона даромадан, баъд аз бозӣ, пеш аз хӯрок хӯрдан ва баъд аз ғазои ҳоҷат шӯед. собунро ба каф резед, дастонро ба якдигар нағз молиш диҳед ва бо об нағз шӯед. ба ин қадамҳо пайравӣ кунед. ба ин қадамҳо пайравӣ кунед. ба dastoни ифлос ба чашм бинӣ ва даҳони худ нарасед. дӯстон, ин маълумотро албатта ба падару модар, бародар, хоҳар ва дигар дӯстони худ расонед.